Салому алейкум, дӯстони азиз. Мо, рости гап, дар ҳамин рӯзи боронӣ, дар рӯзи барфӣ, то есть дар рӯзи зодрӯз омадем ба ФМС, то ки получать кунем қадар коғаза, яъне патента. Не ки патента ки гирифтем, аллакай проблема сар мешава. Ҳар моҳ патент бисупор, патента проверка кун. Расто дар ана ҳамин рӯз, 12 ноябри соли 1994, дар ноҳияи Вахш ба дунё омадем. Дар рӯзи зодрӯз омадем, выходной гирифтем, гаштем, омадем ФМС, как раз патента қабул кардем, хушҳол шудем. Яъне ки як рӯзи зодрӯзи мо дар ФМС гузашт. Ёру дӯстон бисёр ҷамъ омадагӣ ҳастанд дар ҳамин ҷо, ҳама барои патент, барои супоридани патент, барои қабули патент. Худованд нигаҳдортон боша. Ба ҳаматон барори кор. Барф хеле шид, бас карда, саҳар бисёр заде. Салом.